ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон. Аввалан бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. имрӯз панҷшанбе 5 октябр дар бораи қурби асъор маълумот медиҳем. $100 баробар ба 1096 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1152 сомониву 22 дирҳамро ташкил мекунад. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш мекунем дар зери навор лайк монед ва ба канали мо тугмачаи подписатсияро зер кунед. раҳмат барои дастгирӣ. ва 1000 рубли русӣ баробар ба 110 сомонӣ. албатта дар бораи қурби рубли русӣ ки поён шуда истода аст, на танҳо Тоҷикистон, балки давлатҳои Осиёи Миёна, Ӯзбекистону Қазоқистону Қирғизистон танқисӣ мекашанд. ва 100 лира ба хоҳиши як бародар дар бораш маълумот медиҳем ки 100 лираи туркӣ баробар ба 40 сомону 37 дирҳамро ташкил мекунад. хуб дӯстони азиз, раҳмат барои тамошои наворатон, раҳмат барои дастгирӣ. ҳатман лайк ва ба канали мо подписатсия кардана фаромӯш накунед. бо шумо ҳастам Абу Мудассир.